иттиҳоду сарҷамӣ зери парчами нангу номуси ватандорӣ ҳидояту раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мардуми сарбаланди диёрро ба фардои дурахшони ватан боз ҳам ободу сарсабз гардондани Тоҷикистони соҳибистиқлол дилгармии хоса бахшидааст. дар ин радиф сокинони деҳаи деҳқонободи ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон аз иқдомҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷонибдории комил намуда худ дар тозакориҳои диёр сарсабзу хуррам гардонидани муҳити зист бунёди иншооти таъйиноти гуногун ҳиссагузоранд. дар ин диҳа сохтмони бунгоҳи саломатӣ барои таъсиси 7 ҷойи нави корӣ иборат аз 4 утоқ дар остонаи анҷомёбӣ қарор дорад. фардо дар ин бунгоҳи саломатӣ 3 духтури маълумоти олидор ва 4 нафар ҳамшираҳои тиббию кормандони техникӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. барои муҷаҳҳаз гардонидани утоқҳои корӣ чораю тадбирҳои муҳим аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дида хоҳад шуд. алён бунёдкорӣ давом дорад. мо дар ҷо 7 корманд ҷойгир шид, яъне соҳиби ҷор кор мешавад. аз 4 утоқ вобаста аст, яъне 1 утоқ ҳуҷраи мудир, утоқи иммунизатсия, утоқи гинеколог ва утоқи сӯзандору гузаронӣ. бо дастгирии Вазорати тандурустӣ мо бо дастгоҳҳои замонавӣ инро бо таъмин менамоем. сокинони маҳал аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти маҳал барои омода кардани чунин бунгоҳи саломатӣ сипосгузор мебошанд, зеро саломатии инсон гавҳари ноёб аст. дар доираи 35 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи мо бисёр ободиҳои зиёде гардид шудааст. ин ободиҳо бошад аз тарафи сокинони деҳа анҷом дода истода шудааст. яке аз райҳо дар ҳамин 35 солагии истиқлолият мо соҳиби чунин бунгоҳи зебо гаштем. ҳар шахсе ки камтарак бемор мешавем мо зуд ба ҳамин бунгоҳ мебиёем. мақсад коркунони бунгоҳ ба мо ёрии аввалинро мерасонанд. ҳар як инсон бояд дар бораи солимии худаш фикр кунад ва солимии худашро нигоҳ дорад, чунки солимӣ дар мадди аввал меистад. дар деҳаи деҳқонободи ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон 35 000 нафар аҳолӣ зиндагӣ доранд. онҳо дар дастҷамъии маҳалро тозаи озода намуда иншооти хидматрасонро рангу бор карда ва боз як кӯпруки нав бунёд хоҳанд намуд. дар баробари ин майдончаи варзишии бозии футболро бунёд карда дар ихтиёри ҷавонон вогузор намуданд. ҷавонон то нисфи шаб дар ин майдончаи варзишӣ машқу тамрин менамоянд, маҳорати футболбозии худро такмил медиҳанд то фардо дар бозиҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ обрӯю мақоми деҳаи худро баланд бардоранд. чароғон кардани атрофи майдони варзишӣ имкон фароҳам овардааст ки шабона ҳам ҷавонон фориғ аз кор ба бозии футбол машғул шаванд ва аз ҳама гуна зуҳуроти номатлуб худро канор гиранд. имрӯз сокинони деҳаи деҳқонобод дар як тасмим гирифтем ки мана инҷо майдони варзиширо бунёд карданд. ва ҷавонон дар инҷо машқу тамринҳое ки ҳоло дида истодем мекунанд. ҳар бегоҳ аз корҳои беҳудагардӣ худро канор мегиранд. варзиш ба ҷавонон саломатӣ медиҳад, нерӯ медиҳад, завқ медиҳад, аз ҳама корҳои ғайр канораҷӯӣ мегиранд. дигар тозакориҳо дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон бо мақсади истиқболи арзанда 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дорад. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Амриддин Амиров, Ахбор, ноҳияи Хуросон.